ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 18 ноябри соли 2022 1000 рубли бо қурби давлатӣ 164 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағ ҳам ҳамин гуна мебошад. дар имрӯза навормон 13 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. духонага бо ремонти хуб дар шаҳри Душанбе бо нархи амагӣ 290 000 сомонӣ. инчунин духонага дар Правсоюзи шаҳри Душанбе ва сехонага дар якум советскии шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии арзон, хуб ва срочнӣ. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад ва рақамҳои барои реклама, танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. тамошобинони гиромӣ, ба шумо ширкати Акай Абдураҳмона тавсия метиҳем, ки барои гузаштани сарҳади Россия ва Қазокистон, яъне пересечения границы, ба шумо кӯмак мерасонанд. агар шумо дар шаҳри Москва бошед, аз ҷои макон ба ҷои макон бурда мерасонанд. мошинҳои нав ва тоза бо тамоми шароитҳои беҳтарин аз ҷумла Wi-Fi, кондитсионер ва ғайра таъмин мебошанд. ҳамаш қоидавӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран WhatsApp, имо, Telegram доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Dom TJ тавсия метиҳад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исор, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров 16, квартираи 13, гидраи зор мебошад, назди бозори Само. хона қисман бо мебел фурӯхта мешавад. нархаш бошад 410 000 сомонӣ. чорхонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар сеи мошинаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. аз шаҳри Исор боз як хонаи дигар аст. хонаи рақами 6 мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 112 микрорайон ҷойгир аст. духонага бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж дӯстони азиз, ин таги якум ошёнаи бинои новостройка мебошад. полу подвал мегӯянд, ин хеле майдача трезача дорад. соҳибаш мегӯяд ки хона дар пеши масҷиди Мехкалон ҷойгир аст. хона дар тагхона, яъне полу подвал қарор дорад. аз ин ҳисоб нархаш паст мебошад. ҳуҷҷатҳояш тайёр аст. ҳамаи шароитҳо барои зиндагӣ кардан муҳайё мебошад. об, барқ, отопление, оби гарм яъне термекс, мавҷи истиқлол, интернет ва ғайра ҳамаш ҳаст. боз каме арзон мешавад. беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳибаш. нархи хона бошад 290 000 сомонӣ. боз як бори дигар хотиррасон мекунем. хона дар цоколни этаж ҷойгир аст. полу подвал мебошад. таги якум ошёнаи бинои новостройка. марҳамат. ҳама арзон мешавад, ҳами бас мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода пештара намошаригар, деҳаи Саркор. қариб 1 сотиқ замин мебошад. 2 дар хона 58 метри квадратӣ. кухнӣ ва ба тамоми чизош фурӯхта мешавад. 200 000 сомонӣ арзон намешавад дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 8477 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. тамошобинони гиромӣ, боз як чизро хотиррасон мекунем, ки наворе ки дар рӯи экран мебинед, ин навора ба мо соҳиби хона равон кардагиянд. мо ускоритш кардагем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пуррагӣ тамошо кунед, ба WhatsApp рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. шумо дар WhatsApp ин видеои хона рӯй мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. хона дар дани дарвозаи Кӯлоб ҷойгир аст. аз 5 дар хона иборат аст. об, свет, термикс дорад. 12 сотиқ замин бошад. заминаш калон аст. хона бо хишти пухта сохта шудааст. тори хона плита мебошад. документош 100%. нархаш бошад 420 000 сомонӣ. хайдори аниқ бошад, боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки саршавишон 988 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсоюз ҷойгир аст. Дӯстони азиз, дар ҳамин домои Правсоюз, домои 16 этажка духонага мебошад бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар 15 ошёнаи бинои советӣ. худи бино чӣ хеле гуфтем 16 ошёнага мебошад. ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, Правсоюз, пеши генерални прокуратура. нархша бо чахчах мекунем, мегӯяд соҳибаш, ва нархаш бошад 340 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исор, кӯчаи МТС, поёни больницаи Скорӣ мебошад. боғча, мактаб, беморхона дар наздик аст. дар наздикиш аст. заминои нав мебошад. хонаи рақами 104. нархаш 370 000 сомонӣ. 4 дар хона дорад. документоша 281 гузаштагиай, лекин замин обши 3 сотиқай. барои ҳамин 3 сотиқ замин навистагием, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дағара, ҷамоати Лолазор, деҳаи 402. 10 сотиқ замин дар ҷойгир аст. 4 дар хона мебошад. подвал, барак, оғил, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. мактаб, масҷид, чойхона дар пеши хона аст. документош 100%. нархаш бошад 170 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар якум Советский ҷойгир аст. 3 хонага мебошад бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар якум Советский. дӯстони азиз, ин биноҳои кирпични мебошанд. барои ҳамин як хонаш друнбадрун аст. нархаш 360 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, ин хонаи мо сиёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. дар он ҷо нархаш камтар қиматтар аст. ҳозир нархаш арзонтар шудагиай. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. кадоме ки махқул аст, дар омада тамошо кунад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Ҷавонон. 7 сотиқ замин, 3 дар хона. хонаҳо чӣ хеле ки мебинед таъмир доранд ва нархаш бошад 250 000 сомонӣ. рубл доллар дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, ин ҳавлӣ заминаш калон аст. 7 сотиқ мебошад. хонаҳошам таъмир доранд. нархаш ҳамагӣ 250 000 сомонӣ. ин ҳавлия мо сиёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. дароен тамошо кунед. дӯстони азиз, фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшии хуб дар ноҳияи Файзобод. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Меҳробод, саршавии Учқул мебошад. иҷода як магазин, як ходдоқхона дорад. ҳоҷатхона, ҳаммом, кухнӣ, коробкаш сохтагӣ тайёрад. 4 сотиқ заминай ва 2 дар хона времанка дорад. айканичкаи 26 поёнтар мера. ҳамин деҳаи Меҳробод аст. дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ бошад 255 000 сомонӣ. боз савдо мешавад, бартерам мешавад бо мошин. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, занг занед пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарнисор ҷойгир аст. паси доми Марва. доми Марва кадоме ки дидагӣ бошад, ҳамин ваяй. ҷои остановкаи таксиҳои Ҳисор ва Турсунзода мебошад. дӯстони азиз, як бинои навастройка, қафои ҳамун домда боз як доми дигар бардоштагиян. паси доми Марва мебошад. худи бино 14 ошёнага, хона дар 8 ошёна ҷойгир аст. 61 метри квадратӣ як хонага. метавонен духонагаам кунен агар хоҳиш дошта бошен. нархаш бошад сари ҳар як метри квадратӣ 470 долларӣ мехалтад, яъне дар умум 28 670 доллар мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. Духонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар чоруму шонаи бинои новостройка. Хона таъмир дорад, ҷойгир аст дар Тец, шаҳри Бохтар, дар назди мактаби литсеи Ориону. баъзе чизоша мемонум, пардаҳо, кухни, гарнитур, кондитсионери нав меисад мегӯяд бошад. Нархаш 270 000 сомонӣ боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Духонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 8-уму шонаи бинои новостройка ҷойгир аст. Хона таъмир дорад, 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд мебошад. Срочно фурӯхта мешавад, бо нархи 240 000 сомонӣ боз савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охир тамошо кардем. Кадом яке аҳамият додагӣ бошад, дар имрӯза навормон хонаҳои ремонтдор бисёртар буданд ва айс пас аҳами рӯзи иборатан аҳами навор сар карда мо кӯшиш мекунем ки бисёртар хонаҳои ремонтдор монем, чунки аз ҳамин дархостҳои шумо маълум шуд ки бисёртар хонаҳои бо ремонт, хонаҳои тайёра мардум мехоҳад. хонаҳои коробка кам аз мо мепурсанд. хонаҳои коробка албатта ки мешаванд, лекин хонаҳои ремонтдор бисёртар мешаванд. албатта ки кадоме ки видеоро то охир тамошо кард, дар комментария рақами 1000 монед. дӯстони азиз, бениҳоят хурсанд мешавем ва мефаҳмем ки ҳамин одамое ки моро дастгирӣ мекунанд бисёр ҳастанд. То боздид, барори кор. Худо нигаҳбон.